Нашуд границаҳо бисёри баъд савол шудааст ки кор кардааст ё не. Хоб касоне ки мақсад маҷбурен ва документотон уже тамом мешава, ҳамин сабаб бояд пересечение граница кунен, шумо метавонед гузаред, не ки граница слишком очирад бисёрай. Хоб почти як рӯз дар даруни ҳамо граница мемонем. Чӣ яъне мо ки як рӯза рафта пеш меомадем, мисол ҳамин бегаҳ меомадем, пага бегаҳ обратно уже самолёт кардем, билетшона мегирифтем, мо уже меовардемшон бо Москва. Ҳозир просто дар дуни граница як рӯз мақсад зиёд истудистем. Хоб ҳамин сабаб касоне ки ӯз билет харидагӣ нестем, билет харидагӣ гап дахл надорад, билет харидагӣ нестен, хоб ҳаракат кунем, камтар сабр кунем. Агар ки илоҷ набоша, ҳаракат мекунем, шуморо прамои рейс туғри мекунем. Хоб ё Қазоқистон ё Ӯзбекистон прамои рейс, не ки ҳамидам вақте ки хоб ай усу меоен ё ки ай Қазоқистон ё ай Ӯзбекистон меоен, Россияда медуроен, шуморо проверка ҳастай. Например, нами сар ай Қаршӣ буд, 6-7 соат қабидагӣ будам дар аэропорти Жуковский ба Чора. Ҳама ҷода проверка ҳастай. Бовар кунед, ами границада ҳозир вазъият чӣ хел ай? Граждании Тоҷикистон ҳамаша отдельно кардагиай, отдельно гузарондистай, Ӯзбекистон ё уда чӣ хели буд, ҳам хел кор кардааст. Аммо да бигем слишком серьёзни қапидагиянд. Мақсад чира якта сардоистан бигем да проверка кардаистанд ки телефонҳоро проверка мекунанд. Хай одамое ки риш доранд, ӯро бо пурсопурс бисёртар шудааст. ҳамин сабаб кадоме ки мақсад документош срокшоли ҳастай, ҳаракат кунед, наёем одамое ки мо уже билетошона оформит кардагием, билетошона мақсад харидагиянд, билетои внутри ки возврат надора, ҳамин сабаб ӯро мебарем, барое ки ода слишком ҷабр мешавад, слишком месӯзанд, агар ӯро набарем. Водителои Москва, Питер ё ки дигар гражданои Тоҷикистоно қабул накардааст. Айним зиёдаш медонанд ки қатъи ё як сутка дар граница мемонанд. Бисёрш нагирифтааст, не ки мо уже оформит кардагием, ҳамин сабаб бурдаастем. Чи фақат гражданои Тоҷикистон дахл дорад. Гражданои Ӯзбекистон, Азарбайҷон, дигарош ки граница рафтаастанд, ода ягон проблема нест, рафта омадаастанд. То инами якум числаи меомадагира, иншоалло то ҳамин ваз бояд якум да сол шава гуфтаастанд. То ҳамин якум числара гражданои Тоҷикистона ҳаракат мекунем, прамои ба самолёт рӯй кунем, через Самара ҳозирашда гражданои Тоҷикистон манъ кардем, мақсад фурӯхтани билетша. Ба як хел ахмақш ки намефаҳмад, типаи дасти мо дай хеста айсар то бега ҳамин ҳақорати чи дунад ситуатсияро мебинад ки чӣ гап рафтааст. Шумо ҳаракат кунед, камтар буфаҳмед ки гап дар бораи чия. Инҷа на ман виноватам, на шумо, на ягон водители мо. Лучший вариант пока прамой рейс, ҳамира мегӯям ки прамой омадам, проверка ҳаста. Тоҷикистон, гражданои Тоҷикистода ҳама ҷода, Москвада проверка сахти бада. Ирам бояд мегӯям то якума ҳал шавад. Ассалому алайкум, Аллоҳ нигаҳбони ҳама.